Агар наёфтед, тамом, она намеёи шумо. Не, ман ҳаминҷа даем охиям. Таги дарахт дорам, дарахт. Ҳам як дарахт дорем дарам территориятон. Ова, не, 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 намеём, хона намеём, чайтам гуфтам. Чайтам намеём. Салом алейкум, ака. Алейкум салом. Сози хуби, ака, саломатӣ хуба, бахшиш, ҳаминҷа. Чӣ гуфтед? Ҳаминҷа ягон саг надидӣ, саг? Не, рост. Саг, ҳаминҷа саг надидӣ ҳамура? Е, саг медонӣ чӣ хел буда? Хе алабала буда, хе гуда пеш об лапа мезана, куни хе лапа мезана, об мехӯрад. Ту саг надидӣ, ака? Надидӣ, а? Ин мегум айхта, ака. Айхта, точно айхта. Балки саги ман ҳамтари мепӯшада. А, майли, хагане. Сахи пахи нест ёка? Хаяке сага ёфти, занг зака. Монанд не ба. Ай, сахру метавонӣ ками. Чё-то подозрение. Не, пагар рӯй мекун сурат. Оми габайдон камай. Меям бири партохту. А, че язна? Язна сози хуби, саломатӣ. Хай. Давай. Бале. Эй, дура. Э, мара гӯш кун, Лола. Ҳамин ҷо дорам мегӯм, саг паги мара надидӣ ту? Не. Сагум гирехта. Ушамай дастайти гирехта? То. Зана додаро ма усулой кардам, хемисомадам, инҷа як бачака дидам, ранги ҳамун сахротов, мегӯм, ам хурдагия чи палтони ҳавай буда танаш. О, боло дар. Гӯш кун. Э, ту объявление намети? Объявление хе хоҳаз намекунӣ, дар ин столба мечаспонӣ? Дар чанд столба мепачаспонӣ? Чи аба чи? Объявление. Объявление? Э, ту беақл будай ту. Чима? О, саги ма я бесавода, хонда наметавонам. Айгиҷо меои шаба? Алло. Ҳаму гапо. Салом алейкум, акай Кучка. Сози, ака, тинҷи? Охи нами компютере ки дама хариди ку, мемонумша гирён намешава. Компютер чӣ хел намешава? Мара гӯш кун. Ҳами кнопкаи калона биҷиқ, анаха биҷиқ. Инам кнопка калона, инам меҷиқу, ина ина гирён намешава. Ҳамун розеткара бику, сахт кардагиай. Ҳо, несимета розетка задагиам. Мара гӯш кагане. Я борига ҳамун розеткора ҳамаша бибин, кус ҷоашона сахт кардагиай. Ҳо, симета розетка задагиам, компютер гирён. Я борига хушум нигаҳ кунам. Розетка тағйира. Ҳозир биякани фонарик ма гирён кунам. Фонарика чӣ кор мекунӣ? Охи свет неста. Чӣ? Ҳозир мо дар пушти дар як футболист омада ва интервю мегирем. Ассалому алайкум. Салом алейкум. Мо домада ба шумо интервю гирем. Зашон гир. Мумкин, мумкин, марҳамат, марҳамат, марҳамат. Биям, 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 биям. Хуш омадам, хуш омадам, биям. Ин барномаи мо барномаест, ки мо рӯйшод гап мезанем. Гап ай бораи техника меравад. Ин футболист ягон техника надорад, лекин ба ҳами аввалш бозӣ мекунад. Техника ноль. Чӣ техника? Надорад техника. Мо ба ҳами аввалш мебурад. Э, шумо хато кардед, чӣ техника? Техника надорад, техника. Ман нафаҳмидим. Гап мезанам. Э, шумо хато кардед. Ман рост гуфтесам, ту техника надорӣ, наметавона бозӣ карда. Э, Да поли мебура, наметавона бозӣ карда. Туба исус меда, и ба ҷои ту Э, меда, шумо ту гас меда, и шумо гас меда. Техника ноль. Яке одам техника надорад, бо қарш мекунад. Ман техника надорам. Надорӣ? Э, ту ҳамин гапро дар ҷавоб гуфта метавонӣ, ки ман техника Надорӣ надорам? Техника. Ман техника надорам? Надорӣ. Э, хоҳар, инҷа биё. Ана, ин техника нест, чия? И? Пултонро хато карда. Ман камерачиам, ман футболист нестам, э? Медуни Илҳом меояд, кайф метавам, носама мекард. Илҳом? Ҳоз нишон медиҳ Илҳом. Ассалому алайкум. Салом. Акаҷон, ягон дору дорем, ки ҳамин шавҳари ман носа бас кунад? Ҳо. Чӣ хеле хаҷон вай намудаш чӣ хеле? Як бор нишон те. Трахил накун. Чанд бор. Одам намешавад. Хуб, чӣ хеле хаҷон истифодаш дура качествоаш чист агар шумо худтон нос кашидагин мефаҳмед чанд сол кашиде нос? 5 сол? Баъд бас кардем. Ана, дидӣ? Трам бас ку, мехӯрем, мехарем. Баъди 5 сол ҳамина хӯрдем, бас кардем. Чанд сумаи? 5 сум? 50 сум. Ман худам метавонам. Тра сарпен ту мегрези мерад. Тра ман намедонам. Дараҷот. Раҳмат. Рафтем. Агар нахӯрдӣ, шатта мехӯрӣ. Уфе, хайра рафтам. Ин нос агара қарт мекардам. Ҷон, ту парво накун. Медонӣ ки ман чӣ қадр дилёвум, а? Як минута дили зан ман биёмур. Ҷон, ту парво накун ман. Ту фикр кун ки аймаи дига тамом. Ман кала дорам, калама кор мефаҳм. Омад. Оҳо, бугу ки чӣ кунам? Устора бугу роҳӣ кунам ҳамаро вай. Камазо расидан камазои семин. Оҳо. Бугу пок киза ҳамун болош ҳамаша семент кунам, баъд кришаро бизанам. Чӯ тахта ҳамаша ман роҳӣ мекунам. Худат иминой мери у хонаи дигари, яку хонаи дигарира. Килит плитоша ҳамаша биги, биги биёр дасти ман аввал биспор килитора. Хоб, хоб, ман худам мерам, айта қабул мекунам. Майли, майли, хоб, майли. Хоб. Вой, борай кор кард. Хай, агар худ мефаҳми ку. У телефонро бозан, занак у телефон ма биё, у телефон дигари ма биё. Ҷоде? Бо кияй занг мезанад дар ҳамин вақте? Биёрш, биё, биё, биё. Алло. О, ола бай. О, роҳӣ кардам, роҳӣ кардам, усторо роҳӣ кардам ҳамаша. О, о, бара, бара, болои сар сонда бест, ҳамаша роҳӣ кардам, ҳамаша роҳӣ кардам. Дига ман хеле бисёр тез тез занг мезанад, ҳама усторо роҳӣ кардагам, бигирам болои ҳамун чира, кришара ҳамаша маҳкам кунам. У хонаи дигарира ҳамаша килит ба килит мада биёрем, килитҳоро ҳамаша мада биспорем. Хоб, хоб, майли. О, хай чӣ кор кунем, занак, чӣ кор кунем? Ҳамин шумо ҳастен, ҷон миём, камтарак вақт мо хуш мекунам. Қандта бизанда, занак там яктай. Чароғи хонаи ман худати да, чароғи хонаи ман худати. Ту дар ҳақиқат дар ҳамин хонаи ман, ту як чароғи хонадони ман да, чароғи хонадон. Иқама барои ту қадр дорам. Баъд ман ту ҳам меҳрубонӣ мекунам, ту барои ман ҳам азизӣ, ҳам қадр дорӣ. Гуфтам ку ту чароғи хонаи ман, чароғи хонаи ман. Занак, ту дар ман азизӣ, меҳрубонӣ. Ӯ хонаи нав сохтем, ку ду хонаи дигар нав сохтем. Медонӣ ки чӣ хеле ки ҳамон хона дар як чароғи дигарам бигирем? Чӣ? Гулрезӣ, Гулрезӣ, чӣ хел? Соз, хуб, ҳама тараф. Чанд сол мо буд набудӣ. Ранг рӯ дуромада, шикама бе, шикама бе, қанд тазан, қанд тазан. Тарбия кардем, худо. Қанд тазан, шикама бе, шикама бе. Гуфти ӯ ки қаври сағира гашта шикам. Қанд зан. Тарбия мекунед худтон акам. Тарбия мекунед худтон, ҳама зан там кам кам тарбия кохи. Чо қадар буд? Қоқ зада, арӯмах гашта қоқ зада. Калони хона чизи пораша мехӯрад. О, чӣ хеле калони хона, ба фикрам ки ту берунхандони хонагирёни. Янга ба дидум, ба худо қати салом алейкум гуфтум, созаи ҳансин фима созаи чанд қашид надидам, ҳамса гуфт, аммо бор мебара, бор меора, бизнесмен най гуфтам, хеле гап зад, имам қоқ зада, янга қоқ задаги. О, ҳамуда нагам чӣ бита бихӯр охи. Дигам ба тинҷай хан маълам Торо борот хуба, ҳама ти. Най, салом мегам бачура. Най. Ман мебинам, ҳай пушти ту чанд боро гап мешунавам. Ман ҳамин берун дамирам, дар ҳамин кӯча ҳама гап мезанад. Ту мега кӯчахандон, хунагирён, и чӣ гап айхада? Ҳама чира мехӯрӣ, ҳама чи ҳаст хунада. Не гудаки майда надошта боша ки тура як аз як ғам бехобӣ бикашӣ. Не чӣ намераса, чӣ намераса. Ҳамин кай ки ҳамин ай берун ҳамин хиёл мекунем ки ҳамин тура мебинам, хиёл мекунем ки дар ҳамин маҳалла гирснагӣ лағат кардагӣ. Неки ҳама ҳар дуем травма мебинанд, мегӯянд сабаби гушнагии қишлоқ чия? Гулрезӣ, мегум магазин калоная, тамоми чира меоя иҷа, тамоми чира. Рафаэлло. Бо нои магазина би ёвар. Ёвар, ёвар мекунад, ёрӣ мекунад мардумда. Калонра ира би. Рафаэлло. Э, ина каказ барои зодрӯз созад. Э, ҳамин ҷои духиё дар киҷо айҷа? Ай тараф бояд бошад. А? У тарафда. Рафтем. У тарафда. Ира дидӣ, тамоми шампуно аст, нига ку. Ира ёвар мега. Ира ку, агар ба ин шампуно сарта бушуд ку, сарат пишти сар меброя. Сар меброя, тош меброя. Зурга. Ой, надихтара. Здравствуйте, девушка. Салом алейкум, духтари хушрӯ. Ва алейкум. Ҷои духиё куҷода бошам? Ина? И ина духиё дидӣ? Кадр чаш проблема. Чашмо дар болои духи то мехӯре раби. Ина духи хуби мардона. Чӣ намуд? Не мардона, не апаҷон. Бахши шумо чӣ? Занакҳои дар кораи муда. Барои янгашкара мебарем, зодрӯз дора падарка. Мебахшед, ина занакҳо. Янгашкада мебарем падарка. Барои ки зодрӯз дора. Зодрӯз, зодрӯз. Шумо да чӣ хеле духи имина дар кор? Номои духитон чия мебахшед? Номша, номша гуфта метавонед шумо? Dolce Gabbana, Chanel, Versace. Не, не, не. Dior. Не, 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 не. Tom Ford. Не, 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 ишам намешава. Ина чи я гуфтем? Антонио Бандерас. Чи, чи, чи? Антонио Бандерас. Э, вай занакай. И занакия? Ҳастам тириям. Ҳо. Нуи мардаки, а? Ҳа, Ҳа, мардона. Бахшиш, камта шарманда шуда, мебовар. Иша чӣ хеле гуфтем? Наталия Ҳарера. Оҳ, бача. Кадомша шумо мегирем? Охи, ин чӣ хеле? И Dior. Иш чӣ гуфтем? Иш Dolce Gabbana. Не, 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 намешава, намешава. Иша чӣ хеле гуфтем? Эй, Chanel. Ҳа, зур, не, не, иш ҳам намешава. Иша чӣ гуфтем? Tom Ford. А, не, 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 иш ҳам намешава муда. О, шумо да чӣ хеле духи дар курай? Чӣ хеле духи? Ҳо. Муда? Ҳо. Апаҷон, муда як духи хар битие ки бӯи ҳайвон бикуна. Алдараш шоу. Хайнам тари гапу хабаро дига. Чӣ хабар чӣ дар кадом қишлоқу калон шудӣ? Ҳеч, не, хона холам будам. Не, мақсад ки гуфтӣ солҳои кӯдакӣ ман дар кор пушта гузаштага гуфтиам. Ака, як сол шид шаҳр омадан та? Дар ҳафта дига месли мегириям. Не, инҷа магазини телефон даям. Ман телефонро як бисанҷам. Наушник? Фақат ягон наушник арзон боша мегирам та биё. Салом алейкум ака. Хуб аст акаҷон? Тенҷи коракор хуб ҳама тарафаши? Коракор хуб ака? Акаҷон ҳамин якта наушники женской зури арзон шам ти ака. Зур шам? О, женской боша ака. Заракай сирхакай. Мешам хеле, а? Сиёҳакш нормальный. О, меша, меша. Зур мехонам, бас дура. Меша. Мезанам гӯшои ангам мегирам. Тамом ёд. Ана ҷурам ба як масъала дига чанд суман? Ана акаҷон як масъала дига ҳам телефони манам як ин мефаҳмӣ? Ана телефонро соз ка ака. Байрон ай байрон. Тамом мефаҳмам. Ана телефон шуд бад бад. Чӣ кардам? Наушник. Ку пуштамон? Не пуштамон не монди. Ана ҷаноб ку телефон? Ха телефонро соз кунам бесам. Мушкил соз дошам? Инҷа? Ха телефон. Ку чӣ гап шуд ака? Ака телефон ти ягон дард надора. Чӣ хел ягон дард надора ака? Хел ба компютер санҷидаша ва дурушам проверка карда ягон дард. Ягон дард надора. Э ака телефони ман вайрона. Ҳар чандин устода мебарам намефаҳман ака. Ҳукуматро дурӯғ бугӯ. Не мардак ягон дард надора. Ягон дард надора, ҳам вайрон нест. Не. О чӣ хел вайрон нест ки ишот мехӯрад. Алдараш шоу. Чо кардӣ бо? Чӣ проблема дора? Қош қавоқи дохтагӣ? Ҳамин масъалаи ҷантон қатъия номоне. Ман номонеро бас кардам. Медонӣ ку чанд боре ки гуфтам вай калониша, вай демгинаша, гуфтам ҳамун шавҳарда гапа намефаҳмад, чиш кунам? Хайр миза ҷангиш кунед. Вай намефаҳмад. Вай гуфтам як Салмон, Сулаймон, як чимонем. Ҳай ваям хаткаш, хоркаш, ҳамиам ном шид. Ман вай гап намезанам. Чӣ гапа, чӣ гапа? Нафаҳмидам. Чӣ масъала гап заистем? Ҳамун масъалаи ҷиҳанода охи. Ҳа. Ҳам гаран кардааст як номон охи. Ҳамин О, як номона. Хуб номои соз доранд, калониш, хоркаш, мардакиш, хаскаш. Хайна шумо иша чӣ мемонӣ ина? Иша. Хайна агар ягон номи мувофиқ ки биёед ман мемонам охи, ягон вайш нест, номи мувофиқ ёфтан накун. О, ду таржамон де. Ина хаскаш? Ака меёба. Хай ки биё, ҳеч гап не, ина, ина хаскаш, хоркаш. Ина ба фикри ман, ина як мошин бачамона чӣ гуфта фарёд кардан мона намедонам. Як мошин. Як мошин. Ина ки ман ҳам фикр дар хулоса омадам ки ин бачамона ароба ном кунем. Барои чӣ ароба? Ҳо барои ки ин хаскашу хоркаша дар оянда ароба бикаша. Ина. Сержан Ғафуров. Салом. Ҳуҷҷатҳо. Акаҷон чӣ гуноҳ? Командир. Командирро нанавис охи. Дасти мана сар те? Шумо як шумо қоидаи роҳа вайрон кард. Ман дидам аз замон дур ки шумо бо телефон гап зада омадед. Фаҳмидам ака, бо телефон гап задам. Ҳо, бо шумо гунаҳгоред. Барои ҳамин ҳозир мо шумо протокол мекунем. Командир, командир. Баъд ҷарима мекунем. Ака, барои чӣ? Барои чӣ? Даст аз сар те, бача. Намефаҳми, Командир, ман гуфтесам, гу беохи як чи даст. Ҳозир як моддаша дигар хел мекунем, баъд ана дафта ҷарима Амонатбанка месупоред. Командир, гӯш кун мара, бе як чи маслиҳат кунем. Намеша? Хоб, чи? Биё, амира нанавис. Чӣ кор мекунем? Ҳеҷ кор, мехи нанавис, бо савоб мехи тағйира камбағал мехи. Илтимос, нанавис. Менависед на шумо? Ман протокол мекунам, гуфтам, тамом. Командир ҷон, гӯш кун мара. Хай ман майла, ман розӣ, бинависен. Неки? Неки. Телефони ноки билай нависен. Барои чӣ? Охи сенсор қимата мазуро намераса, протоколи сенсор спору. Хоб. Ки беха? Беха? Сергей наомада? Аа, не ӯ чизои Володяра ман буд кардагиам, биё ин суратоша қатӣ ба калош бара, 20-та сурати дига гуфтагиам, чи тамом Володяра бугу номрош нависагия? А майла, давай, хай. Чӣ мекунем, короче? И чӣ хеле шид? Ман гум кардам, охи нав ям оши дур омадаги ман. Ман хума гум кардам, и чӣ хеле ба калам, чӣ кор кунам, ира биям баракам. Хай. Чӣ, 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 чӣ? Эй, бача, бе ҳами додарма як бор телефон кунам. Ҳами моҳ рафта, ҳами уже як сол қариб мешава. Як бор пул рӯй намекуна. И бечора мусабеди падарам мега чува якат пул рӯй намекуна? Чува пул рӯй намекуна? Ҳозир бема занг занам. О, Тоҷикистон. Алло. Э, Анвар, сози тенҷи, саломатиёт хубай? Э, чӣ хели сози тенҷи? Саломатӣ зурай, коро хубай? А, оло ҳама. Э, бача, падар чӣ хи, модар чӣ хи? Ҳама соз? Падар, модарам ҳама соз, хонагиҳо ҳама зур, ҳама мепурсанд, суроғ мекунанд, мега Анвар саломатӣ соз бошад, чӣ хел бошад? А, хуб боша, хуб. Отам як сухан кард, гуфт ки як ҳам Анвар як бор пул рӯй намекуна, пул рӯй мекуна, намекуна. Чӣ хелияи? Чӣ хел? Пул? Ё, я 10 000 рубл рӯй ки мешава. Алло! Алло! Анвар? Нафаҳмидам, пул мега? Алло! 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 Бачаи сигазо безебай. Аҷоиб одамо айда, намега ки ту сози тенҷи, якум очират пул рӯй кун. Бе як бор дига телефон кун. Алло! Алло! Анвар! О! Пул мега отам, отам пул мега, пул. Пул мега? Ох, пул, алло! Алло! Бачаи намефаҳма ё ки сиваз неста, чӣ хеле? Бе як бор дига телефон мекунам, ҳамин дафъа нагира агар, дига занг намезанам шаб. Оиди Россия, урус маро туда қар метия. Алло! Алло! Отам, отам, пул мега, пул, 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 пул. Ҳо! Мега рӯй намекунӣ пул. Фаҳмидум, пул? Алло! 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 Эй, нашидидам, телефон вайрона чие? Салом алейкум, муштари муҳтарам. Салом алейкум. Ман ҳамин овози шуморо фаҳмидастам. А, муштари муҳтарам? Падаратон пул гуфтестае. Падарам пул мега? Ҳа, ҳа, пул мега. О, ман нафаҳмидам. Шумо фаҳмидед? Албатта ки фаҳмидастам. Аҳа, о шумо ки фаҳмида бошед, апаҷон, пула шумо худтон роӣ кардан гиред. Ман ҳайрон мешавам да. Чӣ ба? Ай раби. Ҳозир ҳамҷо омаде сардем, офтоб сразу борон заде. Ман тра гуфтам, борон мебурам. Не, хай, борон мебура. Бора хона нигоҳ куда. Ҳеҷ гап нест, раби дар як ҷое истодем ки бовар кунед, ягон борон ба пеш хумон намегузарад. Ман дӯстон хемон ки хунук. Майли, майли. О, ту ҷон, ман тра гуфтам, Гугл да дидам ки боронай, ҳам хеле? Ва ман тра гуфтам ки биё нарем иҷо прогулка. Не, ту рафтем, рафтем, рафтем. Хая ки ҳавои тоза, ҳавои тоза бо да хуб. Духтуро гуфтан ку нагард хунукӣ да, та хунукӣ мумкин нест, бояд худта эҳтиёт кунӣ. Гапа намегирӣ охи. Боя мороженое ки дига хӯрдум дар ҳами хунукӣ. Ина боя мороженое хӯрдӣ. Как ма тара гуфтам нахӯ, ирӯз гуглда гуфтан ки хунук мешавад. Ту гуфтӣ не, афтова дидӣ, афтова дидӣ занак. Ина ку афтова ку. Хай ами ам Ав, хунук кард. Чӣ гапа? Ки ба ҷон? А? А? Ки буд? Ҳами ам дидӣ, а, занак. Ай чашмот блок мекунад, нигоҳ мекунад, а. Ай ҷой, ай ҷой кор. Ҳами вақти ҳарди химо дар прогулкаем, ин гуфти гапҳо як ҳавои тоза даем, ҷои кор бад мешавад. Э, баъд дига мегум, а, ӯ рӯз тӯй рафтем, чӣ хе будам. Э, ӯ чӣ хе рақс карду раққосӣ кард. Э, безе. Ман та сон гарм кун ки хунук Май, мардак. май, май. Ганда хунук ҳаво каде. Чӣ кардӣ? Чӣ кардӣ? Чӣ шудӣ? Духтура занг зан. Ма баланс надорам, ахтате, ахтате, телефони хтате мада? Духтура занг зан, духтура занг зан. Духтура занг зан. И, код дора, гӯй ку кода. Чӣ? Код ту дора, код дора, код ман занг занам, ҳо. Код? Ҳо. Занаҷон, соз шидам. Чӣ? Хоб, бия бирем хона. Як гапа мегум, ку шумо бовар намекунед. Ҳеҷ буда ки мо бовар намекунем. Боваритон намеояд. Медонӣ чӣ гап? Чӣ гапа? Духтари холбоваро медонӣ? Холбоваи қишлоқи ҳам қишлоқи ку холбова. Я марде ки кам баҳар буд ку. И духтараш омода иҷа студент кашида. И ха гудак буд ку, соле ки мо мегаштем дар қишлоқ, ха гудак буд ку. Тапакчин намегашт. Анаму тапакчин ку духтари қадроси хушрӯе шида ки дар ин шаҳр ку омадай дар духтурхона кор мекунад. Не, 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 духтурхонада мехонад. Охи нами чи кор мекунад, ку думона? Медсестра мешава оянда. Ояндаш медсестра. Анам хеле мехонад, амара дид ку нашнохт. Ман гуфтам маюм, дусмуродам, бача Боймурод, номи акам Дилмурод, номи акам Раҷамурод, номи бачам акам Холмурод. Мега, а, шинохтам. Баъд гуфти кучкара мешнохти. Ман ҳамин қа мегум ку Ҳасиф кучкар, Ҳасиф Муҳаммад. Мешносам ӯра ку? Анам хеле нозу нозуш дар осмон. Ҳар рӯз инам та мегзара. Ҳар Ҳалам ҷо месел. Ӯ медонӣ чӣ хел мошин дора? Лексус дора. Ҳамин соати 5 бега мешава, шав мешава ку. Панҷ шаш та. Мошин қати меравам, ай бозорча нон мехарам. Меоям, ира месте боз мегзара. Представь ки духтари холбова моро намешносе. Боз мегзара. Гӯш гӯш кун. Муҷиб. Лексус? Лексус, Лексус дора. Мебини ку талхат мекафа. Мо намешносам онро, нигоҳ куда. Кани намешада бестем, намешада бестем. Ай кадомда айсми ё кайси? Ана ана мошин, ана ба фикр ана мо. Ана мошин. Ҳо, тош ана ма, ана бибин. Ана ки нигоҳ кун, нигоҳ кун. Мешносам туро, нигоҳ кун. Ассалом. Ай ҳам дегатон. Ассалом, назди сози. Ман ин бачаҳо ин ҳамсифмон буд ку дар дастай кучкар. Ай мая кучкар. Шинохти кучкара? Ман ин Муҳаммад ҳамсифмон ай ку. Сози тинҷи дига. Ба худо ку ҳар бегаҳе мебинум ин бачаҳоро гуфтум ки ҳамон ҳамсифмон гуфтум ҳаминҷа ҳар бегаҳе мегзара гуфтум. О, ин қоша ин медонӣ чӣ кора шидага? И дар беморхона мехонад. Не, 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 дар коллеҷи тиббӣ мехонад. Оянда духтур мешавад. Ин ҳамсифо шумо хабар надоред? Не. Ма дар беморхона кор мекунам. Во! Кош ки ман бемор шаму, маро бо ӯ дастакҳои нозанину массаж кунию, ҷарроҳӣ кунию, укол кунию, маро табобат кунӣ. Не, не, хеле бо ҳамсиф ма дар роддом кор мекунам.